шабе зане ба ҳамсараш мегӯяд ки барояш шона бихарад. чун мард фақир буд, дар ҷавоб гуфт: пул надорам. агар пул медоштам, дастаи соатамро таъмир мекардам. ҳарду хомӯш шуданд. чун рӯз шуд, мард соаташро бигирифту ба бозор рафт. мард соаташро бо нархи ночиз бифурӯхт ва ба ҳамсараш шона харид. ва вақте бегоҳ ба хона баргашт, дид ки ҳамсараш мӯйҳояшро тарошидаасту фурӯхтааст, то ин ки ба шавҳараш дастаи соат бихарад. бигзор занону шавҳарони имрӯза барои якдигар чунин меҳрубону ҷонисор бошанд.